салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, бародарои азиз, подписчикои мо бисёри баъд савол додем ки ҳамин масъалаи гили валикакида дар ҳамин хинукӣ зада мешавад. Акози имрӯз афтов кардагия ина ки хинука хайр мақсад савол додем ки мешавад ки ҳамин гили валикакира ба дараҷаи савол омадагия хе ватсапда иста дар комментария звонокош ба ҳамн хотир ман хостам ба тариқи ҳамин навор шумо да бифаҳмонам. ҳамин гили валикакира бародаро фарқ надорад, ӯ зимистонай, ӯ тобистонай, кори дурунияй дар болои шпаклёвка дар болои ранг зада мешавад. мақсад ки чичения соат 2 соата ҳамура ранга ҳамун чӣ мекаша, ҳамун стена қоқ мешавад, ягон проблема нест. ҳозир ҳамин гили валикакӣ бисёри баъд рафтиса ба хотире ки буҷетнияй, мақсад ки нархҳои дастрасай зури мардум мераса, ҳамун гили валикакира бисёр кардесан, ба ҳамн хотир саволай ҳамун пурри баъд мешавад. фасада уже бародарои азиз мешавад ки ягон ҳафтае ки пилусавои мия гарм мешавад 3-4 рӯз успеҳ бикунен агар мешавад. атаги хеле минусавоида хеле погодои хинукда намешавад зада, качествоаш паст меояд. ба ҳамн хотир ва хостам ки ба тариқи навору шуморо бифаҳмонам. боқӣ зиндаву саломат бошен, бо ҳамин канали мо бошен дӯстони азиз. иншааллоҳ ки наворҳои ҷолиб дар пеш ҳастай тамошош мекунем. умедворем ки ба хатона ягон чӣ мегирем. боқӣ зиндаву саломат бошен, лайк ва подписатсияам фаромӯш накунен. ҳамин чи қадр подписчико зиёд шава, ҳам мо завғон мешем, наворҳоро бисёртар мепартоем. баъд иншааллоҳ ки баъди соли нав сюрприз барои подписчико дорем. саломат бошен, аллоҳ нигаҳбонтон.